ҷаласаи ҷамъбастӣ дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят бо иштироки намояндагони касбу кори гуногун доир гашт. Раҷабалӣ Раҷабов, муовини раиси вилоят, қайд намуд, ки иҷрои нақшаи андоз дар шаҳру навоҳии вилоят, хусусан ноҳияҳои Панҷ, Вахш, Кушониён, Хуросон, Абдурахмони Ҷомӣ, шаҳри Туз, Қубодиён, Восеъ, Муъминобод ва дигар шаҳру навоҳии вилоят пурра иҷро нагардидааст. бақияпулиҳои андоз то 1 сентябри соли равон ба 174 миллион сомонӣ расидааст, ки бештари ин бақияпулиҳо ба ноҳияҳои Вахш, Кушониён, Абдурахмони Ҷомӣ, шаҳри Туз, шаҳри Кулобу Леваканд ва Бохтар рост меояд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, иншоотҳои маишиву хизматрасонӣ бунёд гардида истодааст, ки ин 18% корҳои сохтмониро ташкил медиҳад. дар ҷамъомад аз суст ва бесифат бунёд гардидани иншоотҳои ҷашнӣ нигаронӣ шуд. қайд гардид, ки дар вилояти Хатнон то ҳол норасоии муассисаҳои томактабӣ ва муассисаҳои таълимӣ ҷой доранд. дар ин баробар роҳҳои маҳаллӣ ва ҷумҳуриявӣ таъмирталаб буда, то ҳол дар баъзе шаҳру ноҳияҳои вилоят таъмири ҷориро надидаанд. қайд гардид дар вохӯрӣ сарвазири ҷумҳурӣ ба роҳбарони шаҳру навоҳӣ дастур дод, ки корҳои ободониву бунёдкориро беш аз пеш беҳтар намоянд, барои соҳибкорон имкон фароҳам биёранд, то ки корхонаҳои хурду бузургро бисозанду ҷойҳои нави корӣ бештар гардад ва сатҳи некуаҳволии сокинон боло равад. ҳамчунин дар ҷамъомад иштирокчиёни 15 рӯзи сеюми 60 рӯзи зарбдор дар Пахтазор ҷойи аввалро ноҳияи Данғара, дуюм ва сеюмро ноҳияҳои Хуросону Ҳамадонӣ ишғол намуданд. аз ҷониби раиси вилоят пештафон бо ифтихорномаю тӯҳфаҳои моливу пулӣ қадрдонӣ шуданд. дар анҷоми ҷаласа ба як қатор соҳибкорону фаъолон барои саҳми хуб гузоштан дар корҳои сохтмонию ободонии вилоят бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ шуданд.